Ассалому алейкум, дӯстони азиз, субҳи ҳамагӣ бахайр. Дар ин видео мехостам ба шумо якчанд калимаҳои муҳим, яъне калимаҳои рӯзмарраро бо забони туркӣ ба шумо гӯям. Ин калимаҳо дар мавзӯи он ки вақте ки субҳ бедор мешавед, чашм мекушоед, мехезед, мешинед, ба баня меравед, дастрӯ мешӯед, ё ки душ мекунед, ё боз омада либос мепӯшед, ба роҳ мебароед, ба кор меравед. Ҳаминҳоро мо ҳозир ба забони туркӣ мефаҳмонем. Дӯстони азиз, вақте ки аввал аз хоб рафтан сар мекунем, ятмак ин дароз кашидан мешавад. Хоб рафтан худаш уюмак, уянмак, бедор шудан, бен уяндым, ман бедор шудам. Гӯз ачмак, чашм кушодан, gözünü açtı, çeşmeşro kuşod. Kalktı, kalkmak, in xestan. Oturdu, oturmak, in nişastan. Oturmak, nişastan. Vakti ki bedor meşaved, meşinet kami fikir mekune, fikir kardan. Ve zabun Türkiye çi meşava? Fikir kardan in düşünmek, düşündü. Fikir kard, düşündüm, fikir kardan. Боз дӯстони азиз, вақте ки бедор шудед, нишаста фикр кардед, баъд мехоҳед ки ба баня рафта дастрӯ шӯед ё ки баня кунед, капи ачмак дарро кушодан, ачмакин кушодан, капи дар, капи ачмак дарро кушодан. Банёя гитмек, банёя гитмек, ба баня рафтан. Гитмек яъне рафтан. Вақте ки ба баня рафтед, дастрӯ шуштан. Эл якамак, якамак ин шустан мешавад. Эл даст мешавад, яъне даст шуштан. Юз якамак, рӯй шуштан. Боз дӯстони азиз, агар ки хоҳед ки душ гиред, душ япмак, яъне душ кардан. Япмак ин кардан мешавад, душ, душ. Душ япмак. Аз баня баромадан, ин банёдан чикмак мешавад. Чикмак яъне баромадан. Боз дӯстони азиз, аз баня баромадед, меоед. Омадан ин гелмек, гелмек, омадан. Ба комната медароед, даромадан. Гирмек, ода комната, одая, гирмек, ба комната, яъне ба ҳуҷра, даромадан. Либос пӯшидан, элбиса гiymek, giymek, пӯшидан. Ҳам дӯстони азиз giymek мегӯянд, ҳам giyinmek. Elbisemi giydim, yola çıktım. Yola çıkmak, in ба роҳ баромадан. Yola çıkmak, ба роҳ баромадан. İşe gitmek, ба кор рафтан. Gitmek рафтан, iş, kor. Şimdi do'stlar, ben ishga ketmam lazım. Agar ki шумо ягон калимаи нав ёд гирифта бошед, ман хеле хурсанд. Кадом калимаҳоеро ки нафаҳмидед, метавонед бо забони туркӣ ё ки тоҷикӣ дар комментарий нависед. То видеои баъдина, паноҳатон ба худо.